ба андешаи ман шахсан паём барои ман ва барои аҳли эҷод ва барои кулли мардуми Тоҷикистон паёми навбатӣ ҳамчун як дастури рӯи мизӣ аст, ки мо бояд аз рӯи ин паём илҳом гирифта бомуваффақона дар сарзамини аҷдодии хеш кор кунем. Ҳама нуқтаҳои паёми пешвои муаззами миллат барои як сокинони ҷумҳурии Тоҷикистон бисёр азиз ва мӯътабар аст. Зеро дар паём ҳар як нуқта, ҳар як сухан бо шаҳри тавзеҳи бисёр бо як лаҳни гӯшнавоз ба мардум расид, ки ин боиси боз ҳам ба ваҷд омадан, боз ҳам боиси бо як ҷасорату шуҷоат, бо як дилпурӣ нисбати ободии ватан қадам гузоштан аст. Ва андеша мекунам паёми навбатӣ чун паёмҳои гузашта барои боз ҳам рушду пешрафти чи аз ҷиҳати иқтисодӣ, чи аз ҷиҳати сиёсӣ, чи аз ҷиҳати фарҳангӣ ва чи аз ҷиҳати рушди пешрафти саноат як замина мегузорад. Чунки ҷаноби олӣ бисёр ба маврид таъкид карданд, ки панҷсолаи саноати кунонӣ мо чӣ хеле ки дар 3 соле ки рушди деҳот буд, худо хоҳад дар 5 сол мо боз ба он муваффақиятҳои ноил мегардем, ба он муваффақиятҳои чашмраса ноил мегардем, ки ҷаҳониёнро дар ҳайрат мегузорем.